Ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Амалу рафтори некчароғест ки роҳи зиндагиро мунаввар сохта ба кас обрӯву иқбол меоварад. Каҷрафторӣ ва амоли зишт дар ду дунё чунин қудратро дошта наметавонад. Бо умеди талқини кору пайкори созандаи шумо ба нафъи ҷомеа, нашри навбатии барномаи иттилоотии криминалии милитсия хабар медиҳадро аз фаъолияти милитсияи суғд манзур медорем. имрӯз дар барнома тамошо кунед. ҷасади дар чуқури 8 моҳ пинҳон карда шуда дарёфт ва эҳтиёткорӣ ба гумонбар мадад накард. келин аз теғи додаршӯй ба ҳалокат расид. куштори бераҳмона дар мастчоҳ. гирифтани пора бо истифода аз мақоми мансабӣ. аз қаллобон эҳтиёт шавед. дар конибодон қочоқчиро дастгир карданд. милитсияи ашт ҷустуҷӯшавандаи ифротиро ба ҳаёти осоишта баргардонид. шаҳри ин ва дигар ҳодисаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. шаҳри пурраи хабарҳоро манзуратон медорем. сокини 43-солаи деҳаи пастиғави ҷамоати деҳоти иван тоҷики ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ аз оғози моҳи октябри соли 2018 беному нишон буд. кормандони мақомоти милитсия дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ сабаби ин бедаракшавиро муайян намуданд, ки аз содиршавии ҷинояти махсусан вазнини одамкушӣ дарак медиҳад. вақте ки шахс беному нишон гум мешавад, аз рӯи фарзияҳои оперативӣ дар баъзан маврид тахмин карда мешавад, ки нафари ғайбзада дар қайди ҳаёт нест. ба ҳамин гуна сарнавишт дучор шудани Шарванд Ҷумаева Малоҳат Муминовна, соли таваллудаш 1976, истиқоматкунандаи деҳаи пастиғави ҷамоати деҳоти Иван тоҷики ноҳияи кӯҳистони мастчоҳро кормандони милитсия дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ошкор намуданд. бедарак шудани номбурда наздик 8 моҳ тӯл кашидааст, ки дар пасманзари ғайб задан ҷинояти махсусан вазнини одамкушӣ ҷой дорад. дар ин ҷиноят нафари ба ӯ наздик шавҳар ва падари фарзандонаш Шарванд Азизов Азиз Мирмаҳмадович, соли таваллудаш 1965, маъюби гурӯҳи якум гумонбар дониста мешавад. ҳодисаи ҷиноятӣ дар ҳудуди шаҳраки навбунёди Сайҳуни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки оила муваққатан он ҷо истиқомат мекард, шаби 11 ба 12 октябри соли 2018 содир гардидааст. мақсадам тарсад буд я вақте ки ба сарам хист дар ҳамин ҷами асофида ҳамин ҷа ҳамин задам ки ғалти. Малоҳат Ҷумаева барои гумонбаршуда оилаи дуюм буда, онҳо 3 фарзанди муштарак доранд. ҳамзамон ҳар кадомашон аз оилаҳои якуми худ соҳиби фарзанд мебошанд. гумонбаршуда Азизов нишондод додааст, ки рӯзи ҳодиса байни онҳо муноқиша рух дода, бо истифода аз асобағал якчанд маротиба ба сару рӯи ҷабрида мезанад, ки дар ҷои ҳодиса саҳни бинои навсохтмон ба ҳалокат мерасад. дар идома Азиз Азизов ҷасадро бо селофани полиэтиленӣ ва матои синтетикӣ печонида дар чуқурии тахминан 3 метраи назди ҳавлии истиқоматӣ гуронида, барои пинҳон намудани ҷинояти худ 2 автомашина масъулияи сохтмонии шағалро болои он холӣ кардааст. ҳамчунин овозае паҳн менамояд, ки талоқи ҳамсарашро дода аз ӯ ҷудо шудааст ва гӯё зан гуфта бошад, ки муҳоҷирати меҳнатӣ меравад. ҷиноят ошкор ва чунин эҳтиёткорӣ гумонбаршударо ёрӣ дода натавонист. дар доираи ҳаракатҳои тафтишотию оперативии мақомоти милитсия ва прокуратура ҷасади пинҳон кардашуда дарёфт ва аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. боз як ҳодисаи мутиши ҷиноятӣ, ки боиси марги инсон гардидааст, санаи 23 май дар ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоҳ ба вуқӯъ пайваст. келин аз 31 ҷароҳати бардошта аз теғи додаршӯй ба ҳалокат мерасад. бо ҷангу ҷидол ва таҳдиду зӯроварӣ ҳаёти осоиштаву хуррамонаро соҳиб шудан фикри комилан нодуруст аст. зеро таҷрибаи ҳаётӣ акси чунин амалро борҳо нишон додааст, ҳатто оқибатҳои фоҷиавии онро. санаи 23 май ҳамин гуна нофаҳмию номуросоӣ дар ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоҳ ба фоҷиаи хунин анҷомид. гумонбаршуда Азимов Рӯзи Маҳмад Мирзоевич, соли таваллудаш 1976, сокини кӯчаи Шомуродови ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастчоҳ, дар хонаи истиқоматиаш аз сабаби муноқишаи ба миёномада бо ҳамсари додараш, модари 3 фарзанд, Раҷабова Ситорамо Одинаевна, соли таваллудаш 1977, ҷанҷол намуда бо истифода аз корди хоҷагӣ 31 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими баданаш мезанад, ки дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ман ҳамсояш мешавам. рӯз гузашта ҳамихел ундам, дар хонам хобудам, кӯдикҳо дод задан, ки ҳамсояро мекушад гуфтан.
خواستم بیام که در این طرف کار خطی هم خیلی خوب کرده، کار خطی زساده همو ضعیف همو زنه کرد و طرفش داد زدم که نزن گفته داد زدم طرف من حمله کردم من کار خطی حمله کردم من خم شدم افتابو خطی گرفتم در سرای زدم و بس کرد وی زدنی و اومد کار در این طرف ششتو بر در خونش خلف کرد. гурӯҳи фаври тафтишотии мақомотҳои милитсия ва прокуратураи ноҳияи Мастчоҳ гумонбаршуда азимовро дар ҷои ҳодиса дастгир намуданд. сабаби даст ба ҷинояти вазнин задани гумонбаршуда аз муноқишаҳои доманадор сарчашма мегирад, аммо дар ягон ҳолат чизе сабаб шуда наметавонад ки инсонро аз ҳаёт маҳрум созӣ, зеро ҳаёт қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд. гумонбаршуда Рӯзи Маҳмад Азимов ҳаракатҳои бераҳмонаи ҷиноятии худро дар ҳузури фарзандони ноболиғи ҷарбида анҷом додааст ки ин кирдор ҳолати вазнинкунандаи ҷавобгариро ба вуҷуд меорад. айни ҳол аз рӯи ҳодисаи одамкушӣ бо моддаи 104 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. раиси комиссияи манзили ҷамоати деҳоти ҳамробоеви шаҳри Конибодом ҳамчун гумонбар дар ҷинояти гирифтани пора дастгир гардид. гумонбаршуда бо истифода аз мақоми мансабӣ барои мусоидат намудан ба гирифтани қитъаи назди ҳавлигӣ 5000 сомонӣ талаб карда гирифтааст. бо истифода аз мақоми мансабӣ ва ваъдаи иҷрои кору хизматрасонӣ даст ба тамаҷҷӯиву ришваситонӣ задани нафарони мансабдор боиси дар байни аҳолӣ ба вуҷуд омадани нобоварӣ нисбати сохторҳои давлатӣ мегардад. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳаракати коррупсионӣ суиқасди гирифтани пора аз ҷониби раиси комиссияи манзили ҷамоати деҳоти ҳамробоеви шаҳри Конибодом Шодиев Аваз Юлдошевичро ошкор намуданд. гумонбаршуда барои мусоидат намудан ба гирифтани қитъаи замини назди ҳавлигӣ дар масоҳати 8 сотиқ аз як нафар бевазани ба замини назди ҳавлигӣ эҳтиёҷ дошта сокини маҳаллӣ 5000 сомонӣ ба сифати пора талаб кардааст ки ҳангоми гирифтани ин маблағ аз ҷониби кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва прокуратураи шаҳри Конибодом дастгир карда мешавад. далелҳои шайъӣ аз дохили сабукравӣ ба гумонбаршуда тааллуқ дошта дарёфт гардида аз рӯи ҳодиса бо моддаҳои 32 ва 319 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамчунин барои муайян кардани дигар иштирокчиёни ҳодисаи ҷиноятӣ ки аз ин маблағи пулӣ манфиат доранд ҳаракатҳои иловагии оперативию тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст. мавзӯи дигар ному насаби Аббосов Насрулло Абдуллоевич сокини ҷамоати деҳоти Понғози ноҳияи Ашт аз рӯйхати ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда бардошта ва аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод гардид. бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ масъулини мақомоти милитсияи ноҳияи Ашт гумроҳшударо ки дар асоси моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ дар ҷустуҷӯ қарор дошт ба ҳаёти осоишта баргардониданд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт дар асоси барномаи давлатӣ баргардонидани нафарони барои содир намудани ҷиноятҳои характери ифротӣ дошта гумонбар ки дар таъқиби ҷиноятӣ қарор доранд тавонистанд бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ боз як ҷустуҷӯшаванда шаҳрванд Аббосов Насрулло Абдуллоевич соли таваллудаш 1970 сокини деҳаи сарои ҷамоати деҳоти Понғози ҳамин ноҳияро ки дар асоси моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ барои пайравӣ ба равияи динии экстремистии Салафия нисбаташ моҳи майи соли 2017 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида расман дар кофтукоф қарор дошт ба ватан баргардониданд. соли 2017 дар ғоиби ман нисбати ман ба моддаи 307 банди 2 делаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. дертар падарам ба ман хабар доданд ки нисбати ту делаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар кофтукофи ҷиноятӣ қарор дорем. баъд ман тарсидан омадам ба ин қарибӣ кормандони милисия ба падарам тавсия доданд ки ҳозир як қонуни махсуси авф ҳаст, агар ба ватан баргардад ба ҳамин кор дигар наравад авф карда мешавад. бино ба маълумотҳои оперативию тафтишотӣ пайравӣ ба равияи динии экстремистӣ фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯи Салафия ва тарғиби ғояҳои он сабаб мешавад барои оғози парвандаи ҷиноятӣ.
давоми 2 соли охир бо мақсади ҷалб нагаридан ба ҷавобгарии ҷиноятӣ гумонбаршуда Аббосов ба муҳоҷират рӯй оварда дур аз муҳити хонавода ҳам худи ӯ ва ҳам пайвандонаш ранҷу машаққати зиёдро таҳаммул карданд. тибқи дастурамале аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла вазорати корҳои дохилӣ додашуда, яъне татбиқи банди эзоҳи моддаҳои дахдори кодекси ҷиноятӣ нисбати нафарони гумроҳшуда, падари ӯ тавсия ва даъвати нозирони минтақавии милитсияро пазируфта фарзандашро аз мулки ғарибӣ баргардонид. پسرم نصرالله اومد خطاگاهشو به گردنش گرفت و دیگر به این کارها دست نمیزند. جناب عالی در یکی از برآمدهای خود گفتند که شخصی با وجدان، شخصی مسلمان، شخصی وطندوست همان است که یک گوشه وطن عزیز را آباد کند. ما حرکت میکنیم که همین شخصی باوریناک دولت باشه. дарки хатогӣ ва ихтиёран баргаштан ба мақомоти тафтишотӣ ному насаби Насрулло Аббосовро аз рӯйхати ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда бардошт ва ӯ аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод гардид. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад ки новбаста аз хавфнокии ҷиноятҳои характери экстремистӣ дошта дар сурати ихтиёрӣ ҳозир шудан ва мавҷуд набудани дигар аломатҳои таркиби ҷиноят шахси гунаҳгор афв карда шавад. милисия шаҳри Хуҷанд дуздӣ аз дохили воситаҳои нақлиётро ошкор намуд. гумонбаршуда воситаҳои нақлиётӣ дар саҳни ошхонаю тарабхона гузоштаро ҳадаф мегирифт. зарар аз 13 ҳолати дуздӣ маҷмуан 90 000 сомониро ташкил медиҳад. мақомоти милисияи шаҳри Хуҷанд боз якчанд дуздиҳои сарбаста аз дохили нақлиётҳои сабукравро ошкор намуд. барои халалдор насохтани рафти тафтишоти пешакӣ аз гуфтани шахсияти гумонбари силсила дуздиҳо ҷавонмарди 33 сола сокини шаҳри Хуҷанд ки айни ҳол боз як шарики ҷиноятии ӯ муайян шудааст худдорӣ карда мешавад. тасарруфи нақдинҳои пулӣ аз автомошинаҳои дар саҳни ошхонаҳои қаҳвахонаҳо беназорат гузошта шуда сабки дуздиҳост. ҳамаи автомошинаҳои ҳадаф қарор гирифта тамғаи Opel мебошанд. тариқи мутобиқ намудани калиди нақлиёт нафари баъдамол ба мақсад мерасид. барои бемушкилӣ анҷом додани нақшаи ҷиноятӣ 18 адад калиди сохтакоришудаи Opelро дар ихтиёр дошт ки ҳангоми дуздиҳо аз он истифода мебурд. дуздиҳо охири соли 2017 то рӯзи боздошти гумонбаршуда моҳи майи соли равон дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров содир шуданд. гумонбаршуда саҳни ошхонаҳои қаҳвахонаҳоеро интихоб менамуд ки маъмулан серодаманд ва барои тӯлонӣ нишастани мизоҷон шароит фароҳам аст. Россияда мекардам ҳамин корҳоро дузира. ҳамонҷо ёд гирифтам. сони омадам дар шаҳри Хуҷанд ҳамин кафеҳо фақат мошина Opel мекушодам калид кади. калид худаш баъзеҳош тӯрӣ меомад, баъзеаш тӯрӣ намеомад Opelда. чанд калид дошташ? 18 та калид доштам. дар натиҷаи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва ҳаракатҳои тафтишотӣ 13 ҳолати дуздиҳо ошкор шудааст ки зарари он маҷмуан 90 000 сомониро ташкил медиҳад. камтарин маблағи ба даст оварда бо роҳи ҷиноят 800 сомонӣ ва дуздии муваффақона 21 000 сомонӣ аст. масалан моҳи декабри соли 2017 дар назди ошхонаи Бахтиёр воқеъ дар ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз дохили автомошини шахсии сокини шаҳри Хуҷанд тамғаи Opel Astra 19 380 сомонӣ. моҳи апрели соли 2018 аз дохили ҳамин гуна воситаи нақлиёт ки дар назди ошхонаи Насим гузошта шуда буд 5800 сомонӣ. моҳи декабри соли 2018 аз дохили сабукравӣ дар назди ошхонаи Бахтиёр воқеъ дар кӯчаи Раҳбар Қосимови шаҳри Хуҷанд гузошта шуда 21 000 сомонӣ тасарруф шудааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида мақомоти милитсия бо манзури ин матлаб гузоштани маблағҳои пулиро дар дохили воситаҳои нақлиётӣ тавсия намедиҳад. барномаро идома медиҳем. дар асоси муроҷиати шаҳрвандон ба мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров оиди амалҳои мардумфиребии сокини 32 солаи шаҳри Хуҷанд Юсуф Бобоҷонов нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. ҷоиз ба таъкид аст ки қаблан гумонбаршуда бо ҷурми қаллобӣ 5 маротиба суд шудааст. бо роҳи фиреб даромадан ба боварии шаҳрвандон бо мақсади ба даст овардани даромади пулӣ ё молумулкӣ ҳаракатҳои қасдонаи қаллобӣ аст ки барои чунин кирдор дар кодекси ҷиноятӣ ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси муроҷиати 8 нафар нисбати сокини шаҳри Хуҷанд Юсуф Бобоҷонов ки қаблан 5 маротиба барои қаллобӣ суд шудааст бо моддаи 247 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд.
бо ваъдаю баҳонаҳои гуногун ба мисли озод намудан аз маҳбас, миёнаравӣ барои иҷрои кор ё хизматрасонӣ, насиҳа гирифтани молу маҳсулот аз соҳибкорон ва фурӯхтани он бо арзиши нисбатан арзон усули қасдонаи ҷиноятиест, ки ба гумонбаршуда нисбат дода мешавад. Сементу пемент гирифта барои сохтани хонаи вай гуфта, стройкам гуфта гирифта, ашиносои худам пули ҳамона гирифта, фурӯхта, баҳо намед надодам пулоше. Аз ин пеш пай маротиба суд шуда будам бо моддаи 245-247. моҳҳои март, апрел ва майи соли равон фосилаи ҳаракатҳои ҷиноятӣ аст, ки гумонбаршуда ба нафарони ба домаш афтода рӯбарӯ шудааст ва дар 8 ҳолат зарари расонидашуда маҷмӯан 39400 сомониро дар бар мегирад. масалан моҳи март бо ваъдаи аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намудан аз як нафар сокини шаҳри Истарафшан 17 000 сомонӣ ё ин ки ба боварии як тан соҳибкор сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров даромада ба арзиши 10350 сомонӣ масъулияи сохтмонии семент ва арматураро гирифта ваъда медиҳад, ки рӯзҳои наздик маблағашро пардохт менамояд, аммо онро бо нархи нисбатан арзон фурӯхта маблағашро ба эҳтиёҷоти худ сарф кардааст. Odam guftan ki man soxmon ka dostiyam, az soxmonan mondagi man imni izofagişe muni mefurӯшам гуфтам ва херидам. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии гумонбаршуда Юсуф Бобоҷонов маълумот дошта ё зарардида метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ё милитсияи маҳаллии зист хабар диҳанд. милитсияи шаҳри Конибодом дар доираи чорабинҳои оперативӣ аз назорати гумрукӣ пинҳонӣ ворид намудани 91 метри куби чӯбу тахтаро ошкор намуд. ин амал ба Зафар Воҳидов, сокини шаҳри Исфара нисбат дода мешавад, ки бо чунин кирдор ба давлат 30145 сомонӣ зарари моддӣ расонидааст. пешгирӣ ва ошкор намудани молу маҳсулоти бо роҳи қочоқ воридшаванда дар фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ мавқеи хос дорад, зеро вақте берасмиёти гумрукӣ ва роҳҳои ғайриқонунӣ воридот мешавад, пеш аз ҳама манфиати молумулкии давлат зарар мебинад. дар доираи чорабинҳои оперативӣ санаи 14 май кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом дар ҳудуди маъмурӣ 6 адад автомошини боркаши аз ҷониби Шаҳрванд Воҳидов Зафар Тоҳирович, соли таваллудаш 1972, истиқоматкунандаи шаҳри Исфара кирокардаро муайяну боздошт намуданд, ки бидуни гузаштан аз қайди гумрукӣ 91 метри куби чӯбу тахтаро бо арзиши 182 000 сомонӣ тариқи қочоқ аз қаламрави ҷумҳурии Қирғизистон тавассути гузаргоҳи ғайрирасмии вориди Тоҷикистон мекарданд. шофиро пурсид ки ман гуфтам ҳама документош ҳамаш ба 100%. шофиро ман намедонист ки ин вайфта ноқонунӣ гол кардам ҳам шабона овардам Калибодон Калибодон сохторои милисия прокуратура таможа қабна. чӯбу тахта аввалан ба шаҳри Исфара оварда шуда, баъдан бо мақсади фурӯхтан дар 6 нақлиёти боркаш бор карда шуда ба шаҳри Конибодом интиқол дода мешавад. бо чунин кирдор Зафар Воҳидов ба давлат 30145 сомонӣ зарари моддӣ мерасонад, ки боиси оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 289 кодекси ҷиноятӣ гардид. роҳбарияти милитсияи вилояти Суғд бо мақсади пешгирӣ ва ошкор намудани интиқоли молу маҳсулоти бо роҳи қочоқ воридот ё содиротшаванда дар ноҳияҳои назди-сарҳадӣ тадбирҳои зарурӣ андешида бо дигар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ фаъолияти якҷояро ба роҳ мондааст. сарфи назар намудани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ аксаран ба садама анҷом меёбад. ҳафтаи равон дар ҳудуди роҳҳои нақлиётгарди шаҳри Панҷакент 2 ноболиғ ба ҳалокат расид. гузориш аз дафтари бозрасии давлатии автомобилӣ. ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳ, пиёдагард, ронанда ва мусофир агар бо интизомиро пеша намояд, хавфи дучор шудан ба ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ коҳиш хоҳад ёфт. ҳафтаи гузашта дар роҳҳои нақлиётгарди шаҳри Панҷакент 2 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг бо иштироки ноболиғон ба қайд гирифта шуд. санаи 19 май тахминан соатҳои 15:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Chevrolet Niva Солиев Фозилҷон Субҳонович истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 58-уми роҳи нақлиётгарди айни Панҷакент ҳудуди деҳаи марғедари ҷамоати деҳотии рӯдакии ҳамин шаҳр аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ноболиғ духтари 7 соларо ки роҳро аз тарафи рост ба чап бурида мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагарди ноболиғ
ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент ба ҳалокат мерасад. худи ҳамон рӯз тахминан соати 17:30 ронандаи сабукрави Opel Astra Холов Ҳомидҷон Қобилович истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 78-уми роҳи нақлиётгарди айни Панҷакент ҳудуди ҷамоати деҳоти Суҷина аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард писарбачаи 13-соларо пахш намудааст. ҳодиса ба марги ноболиғ дар ҷои ҳодиса анҷомид. бино ба иттилои шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд давоми 4 моҳу 20 рӯзи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят 16 садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 5 нафар ҳалок гардида 12 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. бенизомию бетартибӣ дар бозори марказии вилоят Панҷшанбе ва бозорҳои ҳамшафати он кормандони мақомоти милитсияро водор мекунад ки пайваста баҳри ба низомдарорӣ дар ин мавзеъ чораҷӯӣ намоянд. гузориши навбатӣ аз корбарии милитсия дар ин самт маълумот медиҳад. оиди ба низоми муайян дар овардани кӯчаву растаҳои бозори марказии вилоят Панҷшанбе ва бозорҳои ҳамшафати он борҳо таъкид гардад ҳам, аммо то ба ҳол дар ин мавзеъ бенизомиву бетартибиҳоро мушоҳида кардан мумкин аст. банд кардани роҳрафҳо ва авҷи бемайлони савдои кӯчагӣ муаммои асосии мушоҳидашаванда аст ки ҳусни минтақаро коста мегардонад. новбаста аз такрор ба такрор тартиб додани протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва дигар чораҷӯиҳои ҳуқуқӣ аз ҷониби кормандони милитсия вазъият ҳамоно дар ин минтақа ташвишовар аст. риоя нагаштани меъёру талаботҳои санитарӣ ва фурӯши озуқаворӣ дар ҳолати барои саломатӣ хатарнок агар як тарафи масъала бошад, аз ҷониби дигар риоя накардани қоидаҳои зидди сӯхтор гурӯҳи кориро бетараф гузошта натавонист, зеро таҷҳизот ва ноқилҳои бетартиби қувваи барқ ҳар лаҳза имкони сар задани сӯхторро ба вуҷуд меорад. роҳрави тарафи рости бозори Панҷшанбе ки харидорро ба бозори 20-солагии Истиқлолият мебарад, дукондорон дар ин минтақаи ба бозори 20-солагии Истиқлолият тааллуқ дошта молу маҳсулоти худро аз дохили дукон қариб ба пуррагӣ ба роҳрав бароварда ба омаду рафт монеа эҷод менамоянд. نه شما مگزینه میگیرید مایل خود مگزین همین 4 کوادرات می بینی به رکلام میشید اومدید رکلامتون آدرن مگزینتون بسیار مگزین شما بینی هستن همون مگزین جو نباشه حتی دیگه مگزین خریدیم نشده بیم اون میفروشید ҳамин гуна вазъияти ногувор дар дигар роҳҳои самтии ҳудуди Панҷшанбе дида мешавад. дар роҳрафҳо зери шои офтоб ва чангу хоки аз зери пойпӯши пиёдагардон ба фазо паҳншаванда, фурӯхтани тармева, маҳсулоти полезӣ, нӯшоба ва дигар ғизоҳо аз манзараҳои ғайрисанитариест ки агар хоҳем саломатии ҷомеаро ҳифз намоем, бояд бартараф шавад. заминаи чунин бетартибиҳоро маъмурияти бозорҳо мегузоранд, зеро бо иҷозати онҳо фурӯшанда бо пардохти чекпулӣ дар роҳрав нуқтаи савдо ташкил менамояд. همین چیزا باید بازار کلخوزی گفته درون به جا پرگیری همین چیزا باید آفتاب نیستند. باز همین خواهید نخواهید دارو که شدگی یک تا کمبغل میخوره از همین مخورد بچهش اتراولین دیدید اینفکسیون اینده پگه و این چیز باید سوریگینده فروشه نه من این چک دادگی بازار جای خالی هست نمیشه نمیدونم من ندارم نمیدونم چک چطور برای چی تو اونجا چک داده است شما چک کی داد ماموریت بازار داد бозор ки симо ва низоми шаҳрдориро муаррифӣ менамояд, ба маданияти этикӣ эстетикӣ ҳам фурӯшанда ва ҳам харидор алоқамандӣ дорад. вақти он расидааст ки ба бетарафиҳо нуқта гузорем ва одобу маданияти шаҳрдории худро нишон диҳем. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза. он чӣ ки манзури шумо гашт аз рафти тафтишоти пешакӣ бо мақсади тарбияи ҳуқуқӣ ва пешгирӣ аз ҷинояткорӣ омода шудааст. ҳеҷ кас то эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукми суд дар содир кардани ҷиноят гунаҳгор дониста намешавад. бо милитсия ҳамкорӣ намуданро фаромӯш насозед. то дидори навбатӣ рӯзгори саршор аз хушиҳоро бароятон таманно дорем. хайр.